ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, гуфтаям бардаки подписчикои канали ютубии Саудо ТВ. Имрӯз 2 ноябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ, хонаҳои кредит дар канали Саудо ТВ пешкашон мешавад. Тамошо бикунед. Баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания, офис, чизе ки мисол дорен дар WhatsApp муроҷиат бикунед. худо хоҳад дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, Somonteji ва якчанд сайтҳои дигар реклама карда фурӯшта мегузорем. ирӯза наворда ҳастай хонаҳои кредит неки без пешпардохт аз шаҳри Бухтар, хонаҳои кредит аз Котлаван, аз фабрика Ленинград, замини фурӯшӣ ҳастай аз Данғара ва хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳо аз дохили Душанбе ҳастай пешкашон мекунем. Тамошо кунем бачаи азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. силкаш дар таги комментария. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред, ба шумо ширкати Акаи Нозима тавсия метавонем ки зиёда аз чанд солҳо оид ҳамин система кор фаъолият кардастанд ки 4 та WhatsApp шуно мегузорам. фақат аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат кунед. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон омада ба мошинашон бортона мегирам прямо Туркистон, паши ҳар ҳафтаина бор мебарам ба Туркистон. бачаҳо бор бурда мешавам ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдату, Бухтар, Вахш, Хуросону, Ҷиликулу, Шаҳритузу, Ёвону, Нораку, Данғара, Темурмалику, Фархору, Ҳамадонӣ, Восекло ва дигар самто бор рӯй мекунам. бачаҳо ҳар ҳафта худо хоҳад борҳошон меравам. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат бикунед. барома дӯстон дар 4 та WhatsAppшон занг заа рӯй кунем боротон. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираҳои фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ тариқи кредит аз Котлаван, фақат бачаҳо аз Котлаван накнегон дом тайёрае, аз 45 то 50% пешпардохт, боқӣ то 24 моҳа, як комната, ду комната, се комната квадратҳо аз 50 то 100 квадратҳо ҳастай дар ҳар як этажо. Ленинград, фабрика Ленинград, ноҳияи Рӯдаки, Душанбе. нархҳо ҳархела, вариантҳои коробка ҳам ҳастай, мисол дорои лифт ҳам ҳастанд. лӯбои хеле хуб квадрат дорем. деҳаи Косибон, лаби дарёчаи Элок, мактаб ҳаст, об свет ҳаст доимӣ, канализатсия доранд, шароитҳои беҳтарин, дар тирезаҳои главни бо перегородка мекунем метем. оиди кредит далши маълумотша дӯстон WhatsApp шона мегузорам бигирен. фақат дӯстон ози Котлаванай ногуфта намуна Котлаван WhatsApp шона занг занен, боз маълумоти бештарша бигирен. видеоро повтор ка бо тамошо кунен, хушудтар мефаҳмед оиди ҳами квартира. бачаи азиз, мегзарем ба дуюмин хонаҳои фурӯшӣ. хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ дар доми Гранд Хаус, дӯстони азиз, дар шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина, территорияи бозори Ҳоҷи Шариф. нигоҳ кунем бачаҳо, дом 13 этажа мешавад. аз як хонага то 3 хонагара дорем. квадрат аз 54 то 109 квадрат ҳастай. муддати пардохт 24 моҳа ҳар моҳа. WhatsApp шона мегузорам. сохтмон дар 2 блок рафтестай, парковкаи заминӣ ва берунӣ дора. якум ва дуюм этаж магазин мешавад. тирезаҳои панорама дора. хуб баъдан боз вақте ки дом шид ахра намемонанша мега. айни ҳол аксия рафтестай. нафароне ки соли 2025 сол тӯй кардагиен метонен без пешпардохт ба муддати 24 моҳ бигирен. мисол амра мегирен, ягон фоиз пешпардохт намеспорем бачаҳо. фақат нафароне ки дар ами 2025 сол тӯй кардагиай мутобиқи ҳаму чӣ меган ҳуҷҷати ҳаму ҷамоаттон ЗАГС дик хулоса ҳаму ҳуҷҷатотона пешон мекунен. шумо без пешпардохт ба муддати 24 моҳ метонен бигирен. бачаҳо азиз, мегиренда баъд оҳиста оҳиста ҳар моҳа мисол чанд суми агар дуруст бигирам 10 000, 15 000, 20 000, чӣ қадар дуруст гира агар ҳамун нархноматон ҳамун хел моҳона супордан мегирен. бениҳоят дӯстон
варианти зур амиқа ки дар шаҳри Бохтар пеши территория бозори Ҳоҷи Шариф да қарор дорад. дом 13 этажа мешава, аз 1 то 3 хонага ҳастай, 54 то 109 квадрат доранд. далши маълумот ша дӯстон, худшон перегородка мекунанд намекунанд, дар тиреза мечаспонанд намечаспонанд, ҳамаша оиди ҳамаш дӯстон занг запурсен. бениҳоят нархи арзон ай бачако, бениҳоят арзон. шумо аз ҳамин аксия истифода барен. фақат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир муроҷиат бикунем бача азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунен, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар ватсапшон нависен аз номи канали ютуби Саудо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад, занг занед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба сеюмин замини фурӯшие ки бениҳоят нархи дастрасай. замини фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Данғара деҳаи Лолазор ҳозира Чаманоро. гирдаш маҳкам, 8 сотиқ замин, обсвет, ҳуҷҷат дора, 55 000 сум нархаш, муомилаи соз дора. Телеграм, ватсап мегзорам, муроҷиат карда метавонед. одамое ки аз Данғара замин хар ҳастен, темболи 4 тараф маҳкам мегирем, битона мерезен, хонара мебардоренда зиндагиро сар мекунен. дар ин момент тамоми ҷоҳои Тоҷикистонда об бурдеста бачаҳо. иншоалло ки ҳамаи территорияи Тоҷикистон шароитҳои зиндагӣ муҳайё шудеста ва далчи мешава оиди замин зангза пирсоншен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 4 сотиқ замин дора, дорои 2 дар хона. анаи хона дӯстон дар шаҳри Ҳисор дар Шарора 2 хона аднацкарни дора, канализатсия пайвастай, свет об проблема нестай, техпаспорт ҳамаш ҳастай, гирди ҳавли забор гирифтаги маҳкамай. харидори серьёзӣ боша бо савдо мекунем. хоб дар ин нарх мега ошхона, ҳамон ва ҳоҷатхонаи замонавӣ када медиҳем мега бо темболӣ. вариантҳои қисми маблағша боз маслиҳат мекунем. ҳозирашта 300 000 сомонӣ. занг зад далши маълумотша бигирен дар ватсапшон. лайкора монен, дар канал подписатсия кунен. чизе ки дорем роӣ кунен, ба дили пир худо хоҳад рекламаи хушуш мекунем. ҳаракат кард дар кӯтоҳтарин муддат савдо када кортона тамом бикунем бачаҳои азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи восеъ дар деҳаи Ибрат. проекта бинен чӣ хел зуру болои кӯҳда об ровардесанд. темболи ҷойи ҳамвори зебои зури замонавӣ. дарвоза дора, 4 тараф маҳкам кардагӣ. мардум маҳалла зиндагӣ дора. ремонтош падабои тайёрай. 7 сотиқ замин дора, 5 ҳуҷра дора. ноҳияи восеъ деҳаи Ибрат 230 000 нарх дора. дар ватсапшон занг мезанен, бо худо хоҳад арзонтон мекунад. хоб аз куҷо, чанд сотиқ, чанд квадрат, то чанд сомона хонаҳай, заминай, квартира дар корай, дар таги комментарияи видео нависонда монед. ҳамон одамое ки мисол доранд ку ба арзиши нарх навои шумора ва ё мебинанд ки талаботи хонаш ҳаст, Саудо ТВ рекламара сарте мега роиш мекунем, мо рекламаш мекунем, бо пешкаши ҳамон харидорое ки ҳастай мекунем. анаи проекти фасонқати занг занед. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар сентри Себистон, шаҳри Ҳисор қарор дорад. якхонага квартира дар 11 этаж, масоҳаташ 40 квадратни метр. 40 метри квадратӣ як хонага дар 11 этаж, шаҳри Ҳисор, сентри Себистон. 235 000 сомонӣ. дом мега 12 этажа ҳай. хонае ки тамошо кесен дар 11 этаж қарор дорад. одамо аллакай зиндагӣ доранд. хона
ремонт, монтаж, шкатур, стяжка пол, шпаклевка кадаги тайёрай. 40 квадрат 235,000 сум. خیلی نرخ هم دوستان ریت میشوه. ما شاهدی همی هستیم که عینی حال به نهایت نرخ ها قیمتی بد چی نیسته. کدومیتون سوم های جمع کرده دارین، چشماتون بجخین، خانه هاتون بخرین که شاید دیر کنین. میگذاریم به هفتمین کوارتیره فروشی. دوستان کوارتیره فروشی است که یک خانگاه کوارتیره در 6 متر 36 کوادرات است. شهر دوشنبه در ناحیه فیردوسی 36 متر کوادراتی 435,000 سومانی. ремонтش بد نیست، فسان ремонт کردگی سوم متن در اومده زندگی را سر میکنیم بچه عزیز. خب خانه در سلطان کبیر، تریتوری سلطان کبیر در 6 متر قرار داره. با چیز چوراش فروخته می شود، از جمله خلدینیک، ترمیکس، خب کاندیسیونر، تلویزور، خلاصه انمی خیلی گپو 435 تا باز کم و بیش سودا دارد. نوارو چخیلی نرخ نوارو چخیلش دوستان، خانه ها ارزانن، قیمتن. از کجا خانه زمین کوارتیر در کره نویسنده مونین، انشاءالله نوارتان میکنیم، پیشکشی شما میکنیم بچه عزیز. میگذاریم به هشتمین کوارتیره فروشی دوستان. کوارتیره فروشی است که یک خانگاه کوارتیره در 8 مترش که مساحتی 40 متر کوادراتی، ناحیه فیردوسی شهر دوشنبه. خانه نو ремонт میگه، طرفی راه مردان، طرفی 46 رفتن، پیشی کالجو، لوبوی ترانسپورت میروه، لوبوی جو خریداری انیق باشین. اگر ای پیش آمده بینین سودا میکنیم. خانه خب شرطنامه داره، ремонт داره، کوادراتش 40 تا 467,000 نرخ. در 8 مترش یک خانه 40 کوادرات، ناحیه فیردوسی شهر دوشنبه، تریتوریای مردان 46. سریازین خریدارو کنکرتنی آدماتون زنگ زد پرسین. میگذاریم به نهمین کوارتیره فروشی دوستان عزیز. کوارتیره فروشی است که دو خانگاه کوارتیره در 1 مترش مساحتش 50 متر کوادراتی در شهر دوشنبه، تریتوری بورباد 565,000 سوم. نرخ فروشی در محله بورباد رو بروی کامریچسکی اینستیتوت. دو خانگاه در 1 مترش حجم عمومی تقریبا 50 متر کوادراتی، 565,000 ارزش. نفرایی که همین تریتوری ها خانه خر هستن زنگ زد پرسین اکی خلاکی اویدی کردیت الیشی واریان هیچی قید که نسن نکی ремонт هاش خشتوها کردگی. دو خانه کلان آدمو در 38-40 کوادرات دو خانه خشتو کستن، تنبالی تقریبا 50 کوادرات های. باز معلوماتی بیشتر رقمای 94 و 94 اخیری نامرای صاحب ملک از دمی ما مراجعت بکنیم بچه عزیز. میگذاریم به دهمین کوارتیره فروشی دوستان. کوارتیره فروشی است که دو حجرگاه کوارتیره در 2 مترش مساحتش 46 متر کوادراتی، 46 کوادرات، دو خانگاه 2 مترش. انای کوارتیره در شهر دوشنبه دوستان، تریتوری گیپرازم. امی طرفای گیپرازم طلباتش به نهایت بسیارای. امی طرفا بسیار میپرسن 530 تا نرخی سازای بعد نیست، 530,000 دو خانگاه خشتوها کردگی سودای ساز میکنن. نزدیکی مکتب 91 مگزین اویشا، تریتوری وینی گردوک، اونجا یک زاپرافکا است که آنمو طرف دوستان عزیز. خب دوم میگه 13 اتاژه خانه در 2 مترش قرار داره، 530,000 نرخش، ремонтои фасонқатӣ. میگذاریم با 11مین کوارتیره فروشی. کوارتیره فروشی است که یک خانگاه کوارتیره در 3 مترش مساحتش 35 متر کوادراتی در 103 میکرورایون بچکو، 103 میکرورایون شهر دوشنبه.
390,000 390,000 як хонага квартира дар 3 этаж 4 этажный дом, открытый лестница ҳай, 35 квадратный метр, средний ремонт кардагӣ, балкони калон дора, свет об постоянный ҳастай, отопление ҳастай, хуб садик ҳастай, мактаб ҳастай, наздики мости 103 да қарор дора. 390,000 нархш. серьезный харидоро бошен агар рақамҳои WhatsApp ахираш 68 84 муроҷиат карда метавонед. лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунен, хонаҳотона видеонавор кардаро кунен, далши наворои моро тамошо кардан бигирем. бачака азиз, мегзарем ба 12-ҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки духонага квартира. бачака азиз, духонага квартира дар 7 этаж, масоҳаташ 62 квадрат. нигоҳ кунед, квадраташ бениҳоят калона. бо хуб ду хона ира агар амо 3 хонаи нормали ҳам кунем мешава. 62 квадрат ҳам масоҳати кам нест. охи дар ноҳияи Рудаке дар шаҳри Душанбе 270,000 мега дар ҳолати коробка. 7 этаж да духонага фурӯшӣ дар маркази райони ноҳияи Рудаке 62 квадрат домбучидагай фавран савдо мешава дар ҳолати коробка. далши перегородка мекунанд намекунанд исша хитом пирсен. оиди маълумоти праш бо рақамҳои WhatsApp шуна мегзорем. аз нуми мо муроҷиат бикунем. бачака азиз, беҳтарин вариант барои зиндагӣ кардан. дӯстон занг зад далши маълумотша аз соҳибмулк дастрас бикунем. бача азиз, мегзарем ба 13-ҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар 4 этаж, масоҳаташ 24 метри квадратӣ. бача азиз, 24 квадрат дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе. территорияи Шоҳмансур ҳам талаботи бисои тараф 7 километр 9 километр. хуб наздики дарвоза якхонагаи фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Назаршев. хуб 24 квадрат 350,000 нархаш бо савдои соз мешава. марҳамат, одамои серьёзни аз нуми канали мо занг зан дар 4 этаж як хонага. имрӯза навор дӯстон ҷанбааси чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардем, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша ҳаракат кардам, навор кардам. бача азиз, чи комментариҳои кардем, ҳамаша иншоалло ба назар гирифтем, мондем. далши бо дар WhatsApp муроҷиат бикунен. хона, замин, мошин, квартира чизе дорен, роӣ кунен, худохоҳад реклама карда фурӯшта мегзорем. имкон боша як талайк монен, дар канали мо ҳозир подписатсия кунен, навора ҷанбас мекунем. майли қайдусон азиз.